ассалому алайкум тамошобинони иззатманд, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри иттилоотии пайғом тақдим аз телевизиони симои шаҳри Панҷакен. ба хабару рӯйдодҳои ҷамъовардаи хабарнигоронамон ошно гардед. мулоқоти раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо сарбозони эҳтиётӣ ки тирамоҳи соли 2021 хизмати модар ватанро сарбаландона адо карда баргаштанд сурат гирифт. таваҷҷӯҳ кунед дар ин бора. дар толори кохи лоиқ бо ҷавонони аз хизмат баргашта мулоқот доир гардид. дар вохӯрӣ раиси шаҳри Панҷакент, кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок доштанд. мулоқот бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. сипас дар назди ҳозирин раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода сухан гуфта қайд намуд ки дар таърихи навини халқи тоҷик яке аз пурарзиштарин дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ташаккул ёфтани давлатдории миллӣ ва эҳёи дубораи арзишҳои таърихиву фарҳангии миллати кӯҳанбунёди тамаддунофар маҳсуб меёбад, ки бо сиёсати хиратмандонаву фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайванди қавӣ дорад, зеро раванди таърихи инсоният собит намудааст ки яке аз пояҳои пуриқтидори давлату миллат ва кафили амнияту осоиши мардум тарбияи ҷавонмардони ватандӯсту хештаншинос ба шумор меравад. ба ин маънӣ сарвари давлат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барҳақ фармудаанд: мо ба ҷавонон эътимоди комил дорем. дастгирии самимонаи онҳоро аз сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумат қадрдонӣ мекунем ва нақши арзишмандашонро дар ҳамаи ҷабҳаҳои ҳаёти кишвар эҳсос месозем. маҳз бо ҳидояту ғамхорӣ ва дастгириҳои пайвастаи сарвари давлатамон орзуву ормонҳои ҳазорсолаи миллатамон ҷомеи амал пӯшид. дар идомаи суханронии хеш раиси шаҳр иброз намуд ки дар радифи хизматҳои чунин шахсиятҳои некноми ватан имсол 217 нафар ҷавонони ватандӯсти шаҳру деҳоти Панҷакент хизмати ҳарбиро иҷро намуда бо сари баланд ба назди падару модари хеш баргаштанд ва аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба сарбозони адои хизмат намуда изҳори сипос баён сохт. дар идомаи мулоқот сарбози намунавӣ Ҷабборзода Рафторҷон суханронӣ намуда ба раиси шаҳри Панҷакент барои баргузории чунин вохӯриҳо миннатдорӣ намуда баён сохт ки баргузории чунин мулоқоту вохӯриҳо ҳисси ватандӯстии ҷавононро бедор сохта онҳоро барои саҳм гузоштан дар пешрафти давлат водор месозад ва аз ҷавонон даъват ба амал овард то ба хизмати ҳарбӣ рафта қарзи шаҳрвандиашонро софдилона иҷро созанд. дар фарҷоми мулоқот аз ҷониби бахши фарҳанг барномаи консертӣ намоиш дода шуд. баъдан бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент баҳри сарбозон дастурхони идона ороста шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. дар Панҷакен омодагӣ ба даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. гузориши навбатии мо дар ин бора.
дар толори хурди кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент, муовини якуми раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода бо раисони ҷамоатҳои деҳот ва намояндагони маҳаллаҳо мулоқот анҷом дод. Муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент оид ба масъалаи даъвати баҳории ҷавонон барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз раисони ҷамоатҳо ва намояндагони маҳаллаҳо даъват ба амал овард, то байни ҷавонон корҳои фаҳмондадиҳиро ҷоноб намуда, онҳоро дар роҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ равона созанд. Дар фарҷоми мулоқот Муҳаммад Содир Сафарзода масъулонро вазифадор намуд, то бо дарки баланди масъулият супоришҳоро сари вақт иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. идомаи нашри иттилоотии пайғом. дар мактаби санъати шаҳри Панҷакент бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҳунар симузарас баргузор шуд. таваҷҷӯҳ кунед дар ин бора ба гузориши мо. дар мактаби санъати шаҳр ҷиҳати рушди истеъдоди наврасон диққати ҷиддӣ дода мешавад. инҷо бахшида ба санаҳои таърихии кишвар чорабиниҳои гуногун барпо мегарданд ва хонандагон дар онҳо ҳунару маҳорати хешро нишон медиҳанд. чорабинии навбатӣ озмуни ҳунар симузар аст. дар ин муассиса ки байни ҳунармандони кӯчаки маҳфилҳои санъати тасвирӣ, бадеӣ, зардӯзиву дӯзандагӣ гузаронида шуд, ифшогари он буд ки дар ин даргоҳи маҳорату заҳмат толибилмон аз устодони сахтгиру соҳибҳунар дарси зебоипарастиро хуб аз худ кардаанд. озмунро директори муассиса Самадов Шавкат ҳусни оғоз бахшид. сипас раиси ҳакамони озмун Зарнигор Қиёмзода, аъзоён, рассоми шинохта Нарзуллоев Шодибой, ҳунарманди шинохта Аминова Матлуба ва директори осорхонаи ҷумҳуриявии таърихи кишваршиносӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ Мизробзода Мақсуд ба дастранҷи пешниҳодкардаи хонандагон ва маҳорату истеъдоди онҳо баҳогузорӣ намуданд. озмуни ҳунар симузар аст. бори дигар далел ба он буд ки толибилмони мактаби санъат бо шавқи зиёд дилбохтаи ҳунар ҳастанд ва ҳар яке кӯшиш менамоянд дар соҳаҳои гуногуни он санъати тасвирӣ, бадеӣ, зардӯзиву чеварӣ мисли роҳнамоёни хеш устод гарданд. озмун хеле шавқовару хотирмон гузашт. раиси ҳакамон Зарнигор Қиёмзода аз баҳогузории аъзоёни ҳакамон ба ҳунару маҳорати иштирокчиён ҳамагонро шинос карда ғолибонро муайян кард. озмунро директори муассисаи санъат Самадов Шавкат ҷамъбаст намуд. ҳунар омӯз каз ҳунармандӣ дар кушоӣ кунӣ на дар бандӣ. дар доираи татбиқи лоиҳаи бунёди ояндаи дурахшон барои шахсони имконияташон маҳдуд, ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии Миссияи Шарқ бо иштироки намояндаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва фаъолзанон мизи мудаввар доир намуд. дар ин бора таваҷҷӯҳ кунед ба гузориши хабарнигоронамон Майсара Тиллоева ва Исмоилҷон Холов. оила таҳти ҳимояи давлат қарор дорад. дар ҷамъияти имрӯзаи мо занони танҳо ва кӯдакони имконияташон маҳдуд зери назорати доимӣ буда барои зиндагӣ шоиста ва шароити мусоиди зиндагӣ фароҳам овардан ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед таҳти лоиҳаи бунёди ояндаи дурахшон баҳри шахсони имконияташон маҳдуд дар 30 деҳаҳои дурдаст гурӯҳи дастгирии волидайн ташкил карда шуд. дар ин гурӯҳ модароне ки кӯдакони имконияташон маҳдуд доранд масъулини ҷамоатҳои деҳот, мактаб, кормандон тиб аъзо буданд. оиди ҷанбасти лоиҳаи мазкур мизи мудаввар ташкил гардид. онро сарвари ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед Саломат Аёзова оғоз бахшида чунин гуфт. дар маърафаи имрӯза роҳбари ташкилоти байналмилалии Миссияи Шарқ иштирок доранд. Закари Каиву иштирок доранд. хушомадед мегӯем. ин роҳбари лоиҳаи сису дар Миссияи Шарқ Ашёрова Дилорон ва мушовири ҳамин
лоиҳа Kirsten Bass аз хориҷ аст, иштирок мекунад. аз соли 2012 ташкилоти мисли шаҳр дар самти кор бо кӯдакони имконияш маҳдуд фаъолияти худро дар ноҳияи Панҷакент сар кардааст. мақсади асосии ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед ва ташкилоти байналмилалии мисли шаҳр ин баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷомеа баҳри ворид намудани шахсони имконияташ маҳдуд ба ҷомеа аст. чӣ хеле ки шумо медонедон ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед бо ҳамкорӣ бо ташкилоти мисли шаҳр дар шаҳри Панҷакент бо дастгирии ҳукумати мақомоти ҳукумати шаҳри Панҷакент бинои беморхонаи бачагонаи шаҳри Панҷакент таъмир карда шуда аз тарафи ташкилоти байналмилалии мисли шаҳр ҳамчун маркази табонбахшии рахшон фаъолият намуда истодааст. сипас намояндаи ташкилоти байналмилалии мисли шарқ ҳамчун маркази тавонбахшии рахшон андешаҳояшро оиди амалӣ гардани лоиҳаи мазкур чунин баён дошт. But in addition to that, we have to be able to work with compassion. We have to be able to work with love. We have to be able to work with a caring attitude. We have to be able to work with the idea that disabled people are people with dignity. They are people with the same kind of dignity as me and you, and we treat them accordingly. وقتی که ما کار میکنیم این شخصان که ما باید همه وقت ما باید خاطر داریم که شخصانی که امکانشون محدود هستن برای هم قابلیت دارن و یا بسیار هم نازک میباشن حساس میباشن ما باید که خودمون به وقتی که به کار میکنیم همه وقت حسابات دهیم که اون چیکار کرده سادگی برای اون که برای هم به مونتی خودشون برابر میباشن باید نگاهی که به دیگران نگاه میکنه با اونها هم خیلی نگاه کنیم. And I want to see that these disabled children in Panjakent that we have been working with, that they will grow as fully accepted members of society. ما باوری کامل دارم که شخصان امکاناتش محدود و کودکان امکاناتش محدود در آینده در پنجکент با همچون انسان‌های کامل حقوق و انسان‌هایی که دسترسی پورا دارند به جامعه همچون این گونه انسان‌ها در جامعه زندگی می‌کنند. And I wish all the best for all of you in fulfilling this task this year, next year, and in the future. Thank you very much. برای شما من قربانی خواهم برای امروز، برای همین سال، برای سال آینده که برای که زندگی ما بهتر شود. پس از جنبستی میزی مدبر که از طرف اساسیت والدان کودکان امکانیتشان محدود ندای مرا بشنو هنرهای دستی تشکیل کرده بود و معرض تماشابینان گذاشته شد که آن پسند همگان گردید. من بعد نیز برای کودکان امکانیتشان محدود لایحه دیگر نیز عملی کرده می شود. گزارش میسره تیلویوا و اسماعیل جان خالف برای پیغام. даври мактабии озмуни телевизионии ҳусни хатиб беҳтарин дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 деҳаи кабудсанги ҷамоати деҳоти халифа ҳасан низ гузаронида шуд. хабарнигоронамон дар ин бора аз ин муассиса гузориш медиҳанд. даври мактаби озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин ки бо иқдоми телевизиони симо эълон гардида буд дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 деҳаи кабудсанги ҷамоати деҳоти халифа ҳасан баргузор гардид. муассисаи мазкур дар қатори дигар муассисаҳои таълимии шаҳру деҳот то имрӯз ба бисёр муваффақияту дастовардҳо ноил гардидааст. ҳамасола хонандагони зиёди муассиса дар озмунҳо иштирок намуда сазовари ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. ҳамчунин муассисаи мазкур ба
давраи зимистонгузаронии солҳои 2021-2022 омода буда ба миқдори зарурӣ ангишт, ҳезум ва дигар маводи сӯхтро захира намудааст. дар озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин хонандагон фаъолона иштирок намуданд. омӯзгори муассиса матни диктантро ба хонандагон пешниҳод намуд. хонандагон бо дарки баланди масъулият матни диктантро навиштанд. сипас аз ҷониби аъзои ҳакамон матни диктанти хонандагон тафтиш гардида 3 нафар ба даври шаҳри роҳ хат гирифтанд. бояд қайд намуд ки озмуни мазкур дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент бо навбат баргузор мегардад. тамошобинони иззатманд, ин буд нашри иттилоотии пайғом. то боздид хонобод бошед.